шайх доди худо қади гап задем соҳиби рептиҷи қати мама пешниҳод кард ки мақсад бадро паблик чати рептиҷида якда гапе чапе аст ки тадам дахл дора дромадем хондем асер исмаил пешниҳод кадай ба хотири Дилноза Каримова ки фарзандаш дар ки ай мо дуре аммо одам худаш айтуристон берун яне ки фарзандаш гирифтори бемории рак саратон ба фикрам аммо одам да кӯмак кардан дар кор буда мақсад гуфт ки реперое ки мухлис доран консерт монем суми консерт яъне суми ҷамшидагии консерта бигзаронем дар шоти апай Дилноза Каримова. Ман против нестам, ман розиам ва дигар реперорам хоҳиш мекунам ки биёем консерт дар рӯзи шам ҳамчун як тоҷики хидмат ҳамчун як мусулмон ҳамчун як санъаткор ман розиам умуман ҳамин чиз ва мехоҳам дига репсаронам касое ки аст ки қадимо мисол Абада, Бароно, Мастер Исмаилов, Баха 84, Райдер, Стёпов, в общем умуман Элона, Йогина, Рейкла, ҳама ҳамин одамое ки сер мухлисан ҳама ҳамиё як ҷояшем як консерт монем суми консерт барои апа Дилноза равон кунем ба фикри ма кори хайра иншоалло кадоме ки розие мақсад марам розиам фикри Исмаилда рептиҷи ташкил кам мекора мо консертда бесум баромад мекунем.